салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Шод ҳастам ки бо мо ҳастед ва видеои навбатии моро тамошо карда истодаед. дӯстони азиз, анамин яке аз подписчикони мо хоҳиш карда буданд ки анами дубайскии паплинора нишон диҳед, бе нигиноша нишон диҳед ва ҳозир ман барои шумо нишон медиҳам. Ман як видео карда будам як моҳ пеш. Ҳозир бошад бо такрор ҳамин чизора нишон медиҳам. Як чандаш бо новинкая. Марҳамат. Анамино бенигин 130 сомон 3 метрш. Нархи донааш оптимуш бо арзон мешава. Мо дархост кунед, мо доставка дорем. Дигаре ки ҳаст анами кирпич бисёр гули хушрӯ бинед ранга. Ишам ҳам хеле дубайский пилаги 3 метрш 130 сомон бенигин. Ана ин намудаш бошад гули новинкаяй. Не чӣ гулош хушрӯ. Марҳамат, игл нав омадагиай. Метавонед аз ино дархост кунед. Мо мисол доставкара бо мефаҳмонем. Камакак доставка қимат шидагиай Россияда. Шумо дар WhatsApp нависед, бо ма пратар мефаҳмонам тона ки чанд сум шидагиай. Хулоса ҳами хел анаи дигараш ҳамино ҳамаш бенигинан. Ина бисёр духтарако менависанд ки бенигин нишон диҳед. Ҳамаи ҳамин 130 сомон нархи бенигинаш. Бо дигариш ҳозир шояд ки паго бо омада ягон қисми дига кунам барое ки беҳад бисёрай дубайскиё. Иглшам хушрӯай бинед. раҳмат, дигарша нишон диҳед. ҳамаш чӣ хеле ки гуфтам 130 сомон кадомеша ки мехоҳед. Ана ишам новинкае мулоими хушрӯ гули евростил. Ана ин бо беҳад фасон ям 130 сомон гули хушрӯи бенигин. духтаракое ки хоҳиш карда будед бенигинора нишон диҳед. Нигини майда задесем барои ки ҳозир нигини калон уже аймо дарафтагиай. Нигини майдаш 190 сомон нархи охираш. 190 сомон шудаи дӯстони азиз. Дизайнаш ихе бенигинаш 130. гулам хушрӯая бисёр гули фасон хушрӯ мехаранд, шона нағз харидорӣ мешавад. ям 130 сомон нархи дона. Касе оптум мегиред дӯстони азиз ба ман нависед. Мо арзон мешавад доставка эвай материало. ана инаму дастай бо диде ишам хушрӯ як ранги фасон рангои фасон яма мехай 130 сомон 3 метрш. кадомеша ки ҳозир ман нишон додистам нархи 3 метрша дар назар дорем. ина бинед то ки ангур меган ба фикр миранд. гулш хушрӯ рангаш тамоман кабутиам хеле нежни. ишам ҳаст материалшам хеле ғавсай дидед. дигарашам нишон диҳед. ана ин гулмайдаи сафед. касе ки мисол гулои майдара нағз мебина ҳастайна бисёр гулаки хушрӯ. раҳмат, дигарашам нишон диҳед. ай халонаи роза бошад ранги дигараш кабутуш. саршави видеода ранги оранжевиша нишон дода будам. ҳозир боша иша бинед и кабутай гулош. ям ами 130 сомон 3 метрш. кадомеш ки дар кор шава дӯстони азиз мо доставка дорем. нависед чи дар тоҷикистон ва чи дар русия. ана гули новинкая хе рангош хушрӯ. тобистонда аҷоиб меояд қиртакнира. дигаршам нишон диҳед. ана ин ҳаст гули рамашка. аз ин чанд нафаро заказ карда буданд. он вақте ман видео кардам як моҳ пеш чанд нафар аз анами гули рамашка дархост кардаги ба дӯстони азиз. метавонед ки бинед бохтон. боз дигаршам нишон диҳед. ана инам гули фасон 3D паплин. ин бошад сангчадорш намедонам 180-190 ай дизайнш. ине ки ҳозир мебинед 130 сомон без санг.